Ассаляму алейкум, шайх. Хотел бы вам задать вопрос на русском языке. У нас в мечети после фарз намаза постоянно делают коллективный зикр. Имам вслух задает начало, прихожане повторяют про себя, а в конце делают 3 раза дуа. Насколько мне известно, это не является сунной. Если я делаю аскары сам по себе, у людей это вызывает недопонимание. Как мне быть, делать их индивидуально про себя или совершать вместе со всеми ради согласия? бале, агар дар сурати мушкил шудан, дар сурати нофаҳмоиҳо шудан ё ҳатто дар баъзе кишварҳо ин ҷиноят ҳисоб мешавад. Яъне зикра бо ҳамроҳии имом нагуфтан ҷиноят аст, сабаби зиндон шудан мешавад. Дар ин ҳолат метавонед дар дохили дилатон аслан ҳамун субҳаналлоҳ 33 маротиба, 33 маротиба алҳамдулиллоҳ, 33 маротиба аллоҳу акбар, ин аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам омадагӣ аст. Фақат дар ҷойҳои мо ин мазҳаби ҳанафӣ ҳам нест. ин одати мардуми мо ҳаст. Дар Афғонистон ҳаст ҳамин кор. Яъне имом зикр мегӯяд. Зикр ҷамоавӣ аст. Азкор ҳар ки худаш мекунад. Мана Афғонистон ҳамсояи кишвар аст. Мазҳабаш ҳанафӣ. Ин ҳанафӣ мазҳаби ҳанафӣ нест бародаро. Со Ироқ равед, дар Ироқ ин хеле Ироқ ҳанафӣ аст. Зодгоҳи вафоти имом Абу Ҳанифаи ҷошон аст. Лекин дар он ҷо нест. Бинобар ин баъзе одатҳои мо, одати мардуми мо ҳаст. Мардум фикр мекунанд ки мо ки ҳанафӣ ҳастем, одати ҳанафиҳо. ҳанафӣ нест вай. Ҳамисо як домло мегуфт ки ин домлоҳои нав зур ҳастанд ё имоми аъзам зур ҳастанд. Чӯ мегӯем? Домлоҳои нав хатми Қуръон мекунад, имоми аъзам аламтара кайфа мехонад мегӯфт. Дар таровеҳ пештар аламтара кайфа шурӯъ мекарданд то қул аъузу бираббинноса 10 ракат ба як бор мехонданд, ҳамина бо 10 ракати дигаро ҳамина мехонданд. ё масалан якум ракат аламтара кайфа, дуюм ракат лилафи Қурайшин. ҳамина гашта бо ракати сеюму чорумба такрор мекарданд. ҳамин хел карда ҳамин 10 та сураи 20 ракатро мехонданд. вақте ки толибилмо омаданд, мисол шӯравӣ тамом шуд, мардум илм гирифтанд, хатми Қуръон ташкил шуд дар масҷидо, домлоҳои қадим мегуфтанд ки ин чӣ гап? Инҳо аз имоми аъзам магар доно ҳаст? Имоми аъзам аламтара кайфа мехонду ино хатми Қуръон. Имоми аъзаматон дар як ракат мехонд хуси пора Қуръона. Дар як ракати витр аз қози Абу Юсуф омадагӣ аст ривоятҳо. дар сияри аъломи нубало имоми заҳабӣ бо ҷалолати қадрашон шогирди шайхулислом аз ривоят мекунад ки имом Абу Ҳанифа, мисол баъзеҳо ин ривоятҳои заиф гуфтиянд, лекин имом заҳабӣ олими риҷол ҳаст, олими ҳадис аст, олими ривоят аст, олими ҷарҳу таъдил аст. дар сияри аъломи нубало фаровон овардагӣ аст ки имом Абу Ҳанифа раҳматуллоҳи алайҳ дар як ракат намози витр Қуръон хатм мекарданд. мегӯяд чӣ ҷои дар 20 ракат хатм карданд? Кай имом Абу Ҳанифа аламтара кайфа хондиянд? яъне фарқи одат ва фарқи мазҳаби ҳанафиро равед. ин чизо дар мадрасаи Бухоро мегӯянд баъзе домлоҳои қадим буданд. Аллоҳ таоло раҳмат кунад, оно гузаштанд. домлои калонсол, пиронсол буданд. Ман пурсидам, он кас дар Ҳисор буданд, Бухоро тамом карда буданд. гуфтам ки ҳамин зикрҳои ҷамоавие ки имрӯз мо мисол дар Тоҷикистон ё дар ҳамин ҳамсоя кишварҳои мо дорем, дар Ӯзбекистон, ҳамин аз куҷо омадагааст? Мисол дар мазҳаби ҳанафӣ нест, дар суннат нест. яъне ҳаст, асли шаръӣ дорад. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам астағфируллоҳ, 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 аллоҳумма антассалам ва минкассалам, табаракта я zal jalali wal ikrom, 33 маротиба субҳаналлоҳ, 33 маротиба алҳамдулиллоҳ, 33 маротиба аллоҳу акбар, 1 маротиба тавҳид, оятул курсӣ, қул ҳуваллоҳу аҳад, сураи фалақ, сураи нос, инҳоро мехонданд. лекин не ба шакли ҷамоавие ки имом мехонаду дигаро гӯё иқтидо карда. ин хел набуд. мисол камтар сураташ дигар аст. ҳеҷ гап надорад. акун сахти бадам нагиреду бечора намехондагиҳоям зиндонам карданд. акор не ба сабаби ҳамина накарданаш. яъне ифроту тафрит лозим не. яъне асли шаръӣ дорад. услубаш камтар ҳамин хел. баъд гуфтам ҳамин аз куҷо пайдо шуд? таърихаш кай аст? оно калонсол буданд. охир дар китобо нест ки мисол ки пайдо кардагӣ? он кас гуфтам ки ин дар Бухоро пештар, дар Бухоро ҳатто мана ин чечен шишон ба забони арабӣ
داغستان یعنی کافکاز، حتی افغانستان، اینا در بخارا یک مرکزی علمی بود. بخارا من امروز میخواهم دوباره زنده کنم. در بخارا مدرسه میر عرب زیاده از 500 سال اینجانب فعالیت دارد. یعنی یک مرکز علمی بود. در همونجا مفتی ها جمع میشن. به یک خلاصه میبینم که آدمو ذکر نکرده رفسده است، چیکار کنیم؟ خیلی میگم مجبوری امام باید سبحان الله گفت و مردم عقفاش کنه. یعنی یک داملای ساری گفتم، داملای حنفی، داملای کلانسال تاجیکی خودما در بخارا خوندگی آدم بودن که این سال فلان در بخارا تشکیل شد. گفتم بعد همه پیش بخارا اطاعت میکرد. دیندارها بخارا را اطاعت میکردند و امام ها از بخارا تعیین میشدن. بعضی امام های کلان، قاضی ها، مفتی ها. بنا همین چیز پیدا شد.